Направо проходим. Направо? Сюда, парни. Документы где? Хорошо, если ты отдал, ты вот туда. В самый конец уходи. 231, ага. 0,90. 0,90. Подождите. Куда вы? Куда вы идете? Ты пишешь просто патент или что? Документы, да? Это, наверное, наш. Автобус. Автобус. ассалому алейкум, бародари азиз, умедворим ки хуб ҳастен, сохт саломат ҳастен. Бародари азиз, Шералӣ бародар хуш омадӣ. Саломат бошед. Сози тенҷи бародар, саломатӣ хубай, корама хуб, худо соз бошед. Бародари азиз, имрӯз Шералӣ дар меҳмонӣ мо қарор дорад. Хуш омадӣ, нури дидар, тоҷи сар. Яъне ки шумо биёед ами хел меҳмонӣ бародаро иншоалло. Бё ки меҳмондорӣ мекунам бародар. Саломат бошед. Ассалому алайкум бародари азиз. Ҳама каса хуш омадед дар канали Бобои Лангарӣ. Хай гап зан иншаалло я маълумоти. Бале бародари азиз, яъне ки мо дар магазин қарор дорем, алҳамдулилло, ба хулосаи умем ки бояд ки дар ҳамин магазине ки мо алҳамдулилло пеш бурдаистем, яъне ки навороша гузарондастем, иншоалло ки имрӯз як сюрпризи хуб омад ки яъне ки мо дар ҳамин ҷа реклама мекунем, шахсоне ки харидорӣ мекунанд бародари азиз, алҳамдулилло ки кадоми аз 3000 боло яъне ки харидорӣ карда мешавад, дар ин ҷо 3 тӯҳфа додаш мешавад. Барои ҳамқа бародари азиз, хай магазини мо магазини ҳастан, магазини исломӣ, магазини ҳамин чиста ҳаётия, ҳамин зиндагия, барои нами зиндагӣ, барои зиндагӣ худат истифода мебарад, барои ҳаёти худат. Барои ҳамқа бародари азиз метонем ки ҳарчанд ки чӣ чизе ки дар кор ки боша, метонем харидорӣ кунем, иншоалло ки беҳтарина хубтар мешавад. Хоб, ҳозир чӣ чизое ҳастае ки дар дасти Шералӣ бародармон алҳамдулилло гап мезанад, як чанд чизи дига ҳастае ки иншоалло мо гап. Хоб, бародари азиз, чӣ хеле ки Бобои Лангарӣ. Ин дорувое ки азиз симай бародари азиз барои пахудени кадомое ки вес мақсад зиёди баъд мехоҳӣ ки хароб ше, метавонӣ ки муроҷиат кунӣ ба тамоми шаҳрҳои Россияро доставка яъне ҳаст. Правильно? Доставкаш ҳисоби хичон. Бале, ҳисоби хичон, клиентҳо. Бале. Хоб, бародари азиз, Тонам роӣ карда мешавад. Тоҷикистонам мешавад. Марҳамат бародаро муроҷиат кунӣ барои пахудени. Ягон девонаи бабдаи. Хоб, бародари азиз, як чизе ҳастае ки дар ҳамин ҳаёти мардуми тоҷики худмон, не толика тоҷик, ҳамин мардум да ҳамада дахл дорад ҳамин чиз. Ин чиз мақсад ки яъне ки барои мардонагия калон кардан. Бисёри мақсад палагҷониҳо мақсад ки муроҷиатҳое шид ки мисол ҳамин чиз майда да ҳақиқатан занон буромад бирафай хуна. На самом деле ҳамин чизро мо фаҳмидем, дидем. Бародари азиз, кадомое ки мехоҳе марҳамат муроҷиат кунед барои танқисӣ мекашад мақсад муроҷиат кунед барои мардонагия калон кардан. Беҳад чизи беҳтаринай. Занг бизанед муроҷиат кунед иншаалло ки ҳаст. Ҷашта як чӣ дига мегӯм, яъне ки бародари азиз, ҳамин дору мақсад ба қалби ҳамин гулакӣ бигиремеш барои ҳамин чучула калон кардан. Яъне ки нигах кунем бародари азиз. Ин чизе ҳастае ки бародарон аз сандели бисёр мегиранд, бисёр мегиранд. Ана мо ҳамира тавсия метем ки бародаро ира бояд
вовремя ҳамун чи худшона истифода барад. вовремя баъзеш ҳаста ки баъзеш результат наметад. Ҳамин хеле аст ки ҷон ҳоҷи бале баъзеш ё ки истифода намебаранд чи хеле аст ё ки ягон чи дора не ки баъзеёш ҳаста ки алҳамдулилло мо ӯ даиҷа ҳаста мега гака результат метавонад 100%. ин ҳамин хеле ки бобои лангари гуфт ҳамин ҳам мақсад чи хеле ки медицински гуфтага бояд мо шумо истифодаш барем барои ки ин ҳамин чиза мениксидина бародарои азиз баъзе бародарон мега фоида намена не ки нами ришима бародарои азиз ба ин ҳамин чиз бумадага ин ҳамин рише ки деси мисол ман надоштам ин ҳамин чиз ҳақиқатан барои бумадага ман ай чиз худам истифода бурдагӣ нестам ай чиз ман худам истифода бурдагӣ нестам бародаро аз мин чиз ман худам истифода бурдагӣ нестам не ки аз чизҳое ҳастае ки яъне ки ман мақсад истифода бурдагӣ мешаванд инакда барои ҳаёт мефорад хай мега ки худаш мурду занаш бо дигарон хурд ҳамин дунёда фақат ба ёди аллоҳ бошем ҳарчи ки мешава якам мақсад якам ҳамин ҳиссиёти худмона хурданиву пишиданиву тамоми чизи худмона аввал бояд ки мо сер кунем баъд мақсад дигарона вай кунем аввал навси худмона намин навс ки бояд мо бикушемаш бародаро ин дар ислом омага яъне ки аз ин чизаш ман истифода набурдам бародари ман истифода бурдагия ман худам вақте гирифтам бурдадмаш истифода бурдагда як бародар ҳамин барои риш бироварданай ман ҳамун замоне ки вақте истифода бурдабад чи хеле ки ҳоҷи бародар гуфт ки вариантоша мега ки чи хеле истифода бад ҳамин чиза инаиш ман истифода бурдагӣ ин чиза ман истифода бурдагӣ мақсад ки чиза бурдагӣ мисол ҳамин се ташай бале ҳар касе ки истифода мебарад мефаҳмад ҳамин чиз ина ман мегумш ки агар истифодаш бурдим чи хеле ки ҳам бародар мегад духтар мера назначен мета мега немихелӣ кун истифодаш бурдӣ ки набуромад ҳамин банка табигӣ биё ҷура банка табиё немихел бимон тамом сум табигӣ бибро бирра бале ман любое время лекин аз ин чиз ман истифода бурдагӣ нестам ман ҳеҷ чиз гуфта наметавонам бале хоб бародари азиз ҳамин чиза мо ҳамаму ана ай чизаш истифода бурдагӣ мегум шумо ки гарантӣ метавон не ин чизе ти истифода бурда ин дигар чиза айна истифода бурдагӣ бале хоб бародари азиз ин я чиз набинед ин ду чиза яъне ки иш камакак мақсад ки систарай доза ана и доза мақсад ки беҳад доза бақувватай бародари азиз мақсад ки ин чиз беҳтарин чизай хоб баъзе бародарон мехӯранд саршу дар менад ин ҳақиқатан ин чизе ҳаста бояд бигемаш ҳамин чиз ман хӯрдам ҳамин чиз умуман сари ман дар кардаги неста айнамиш аиш бале ина иш инамия бале барои калонсоло буда сай мега ҳазор раҳмат ай ҳамин чиз бародаро бигире просто раҳмат мегӣ раҳмат мега дигар нагуфти ку тамом хоб хай чизое дар кори ҳам чизое ки ман қаблиягӣ будам бародари азиз гуфтам баъд бародари азиз масъалаи ҳамин вес гирифтан яъне ки аз ин чизе ки ман ин чизе ки мақсад ин нагда мешава барои иштиё ман истифода мебарам барои иштиёра зур мекунад ҳуй мета не ки дарода вес мегирӣ не ки машқ накунӣ ҷура намегирӣ вес машқ накунӣ вес намегирӣ машқи кардӣ ҳамин хеле медавонад ки худат кайф мекунӣ буфорад ки машқ накунӣ агар просто вес бигирӣ ина марҳамат самиман правильно ҳаракат ки бародар тамоми намои дору аст масъалаи барои вес гирифтан ишани мисол гиёҳӣ иш мисол ранги асалай ишани алҳамдулилло ки хуб не и барои чия вай миён ина и барои миёная миёндар бародаро барои ки мақсад чия дар стройка кадомеш ки кор мекуна ягон хам меша ягон шамол мехӯра ягон чиз мехӯра и барои ҳамин чия барои миёндар дай ана барои весш бародари азиз иҷа ҳаста бо ин намудаш ҳаста мақсад ишани созай беҳтаринай кадомеш ки мисоли желаниш ҳаст аз иниш истифода мебарам кадомеш ҳаст аз ин истифода инаиш барои жилуткай ай киҷоя египти ай арабистонай бародари азиз мақсад ҳастан ку бародарое ки язва жилутка мақсад иш аз ин мисол метавонӣ ки иша истифода барои хоб бародари азиз барои падаро модаро одамои мақсад сари зону дар мена мақсад устунудар дай метавонӣ ки мазишам заказ кунӣ ҳастай
این таблеткаш ам. Правильно? Номерро тур экран муроҷиат кунед иншаалло. Бародари мо дар хизматай. Тамоми намуди доруво, тамоми намуди қуръоно ҳаст бародари азиз. бародари азиз, яъне ки нигоҳ кунед бародарҷи, ҳозир подробно ишон мета, мақсад чизое ҳаста ки дар инҷа ма яъне ки ном дошта наметавонам, нам набошта наметавонам, но инҷа агар мо хелтем як дунё видео мешавад. Ҳамин любой намуд духӣ, любой намуд чиз ҳаста. Метавонед ки комплект бародари азиз овардагианд. Метавонед ки муроҷиат кунед духӣ дизатаран и чия? Ду намуд дизатаран, бале. Борои навам бародаро ҳаракат кунед, заказ кунед иншаалло. Бародаро дар хизматам, барора роҳӣ мекунам ба тамоми шаҳрҳоро, шаҳрҳои Россияро. Ҳана навҷа бод ҷойнумозҳои мақсад қуръоноай, упара полни духӣ задагия бародаро, духии грамакӣ, хеле чизҳои беҳтарин, чизҳои качествои гуфта ҳаму забони худмон ки оригинал. мақсад бародарое ки барои чи айда инак бародари азиз асали тоҷикистон ина рашову барам аз чаш хати шотон метуна Флаки очагӣ. яъне ки флаки очагӣ ҳо ик чиста ҳаймуҷа овардаги метунем бародари азиз дастрас кунем метунем ки харидорӣ кунем аз ин ширкатта ина и банкҳош ҳастан хел мақсад бародари азиз метунем ки харидорӣ кунем. Худо нигаҳбонтон боша. Дар амони Аллоҳ Хуб. бошем. Як чиз дигар нагуфта намона бобои лангари. Ина ҳеҷ сура дидесте бародари азиз. Ай ҳами ҳамаш бо таблеткаш дар он парай. Полни таблеткагиш, бале? Ам хеле ҳоҷи. Ҳама инами таблеткаш дар парай. Мақсад барои бая зиёд кардан шавҳата и мисол барои асаб, барои мардонагия ба қувват кардан нами ҳамаш ҳаста таблеткаш ҳаста бародари азиз. Ҳаракат кунем, муроҷиат кунем иншаалло дар хизматем. Ин эҷа бо тамоми намуди мошинка ва соат, бале чизҳои духӣ ва қуръоно ҳаста. бародари азиз, худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. Дар амони Аллоҳ бошем. ягон гапи хато зада бошем, ягон чиза бошем, бахшиши зиёд. Худо нигаҳбонтон. Саломат бошед бародари.